ростига ман ба бонкҳо умуман боварӣ надорам. Ягон маротиба маблағгузориам накардам. кӯшиш мекунам ки дар хона ҷамъ кунам. аз соли 2014 ба ин су ҳамфикрони ин ҳамсуҳбати мо зиёдтар шуданду кам не. эътимоди мардумро ба буҳрон афтидани ду бонки бузурги кишвар Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк кам кард. боз ҳам сандуқҳо ва таги курпачаҳои бобоӣ шеваи баргузидаи ҳифзи амонатҳо гардид. Я бы держала деньги дома. ман пуламро дар бонк намемонам, дар хона нигаҳ медорам. писарам пулҳояшро дар бонк монду то ҳол гирифта До наметавонад. сих пор не может вытащить. иқтисоди Тоҷикистон пойбанди пулҳои муҳоҷирон аст ва сатҳи некӯаҳволии ҳар чорумин оила ҳам аз он аст. 4 миллиард доллари 4 сол пеш ки муҳоҷирон ба василаи бонкҳо мефиристоданд дар марҳилаҳои гуногун бесобиқа кам шуд то 1 миллиарду 900 миллион расид. таъсири он ба бонкҳо эҳсос шуданӣ буд. пеш аз ҳама мусоҳибон ба мо гуфтанд ки ин тадобир ба онҳо чӣ таъсир кард. писари ман дар беларусия таҳсил мекунад, барои маблағгузаронӣ проблемаи калон аст. барои договор шартнома кативаё мехонанд дар инҷа маблаға перевод кардан вообще ғайриимкон аст. барои ки банк дамери мегӯяд ки уҷа шартнома доллар катия, инҷа банк дамери мегӯяд доллар биёр, баъд чӣ мекунем? доллар дар муомилот нест. ҳамин проблема аст. ҳамин валютиҳо маҷбур мешавем ки ҳар рӯз баъд 100 доллар харему, баъд пули шартномаро ҷамъ карда баъд равон кунем. Кай вақт рой кунанд тоҷикӣ метиҳанд, рубл наметиҳанд. Рубли российский наметиҳанд, тоҷикӣ метиҳанд. шумо мехоҳед ки рубл гиред, аммо наметавонед. Мехоҳем, наметонем. Мегӯянд ки наметиҳем. ҳамин тоҷикӣ ҳамаш тоҷикӣ. даже доллар рой кунанд, тоҷикӣ метиҳанд. бархе аз мусоҳибони мо ҳайрат заданд ки чаро бонкҳо ҷои ҷустуҷӯи роҳҳои осон монеа эҷод мекунанд, ҳолон ки ба қавли онҳо роҳ маълум ва равшан аст. хуб мешид ки ҳамин маблағ ҳамин курси ҳамин бонкӣ ҳисоб мекарданд, сомонӣ мегирифтанд. 50% коргарои мо, қувваи кори мо ҳама дар Россия, дар хориҷанд. мисол маблағ ҳамин интиқоли маблағ ба воситаи банкҳо меша. ҳамиро як дуруст ба роҳ мемонданд, хеле хуб мешид, ёрдам мешид барои мардум. дигаре аз мусоҳибони мо гуфтанд ки бенизомӣ дар бонкҳо ба омилҳои вобаста аст ки Тоҷикистон тавонои рақобат бо онҳоро надорад. биноан ҳар тадбире ки меандешанд боз вазъро бадтар мекунад. ин аз чизи вай вобастагӣ дорад, аз худи сатҳи иқтисод ва пеш аз ҳама аз институтҳои ё сохторҳои иқтисодии ҷаҳонӣ ки инҳо як полисӣ ё сиёсати махсус доранд. ин сиёсати махсус вобаста ба масъалаҳои сиёсӣ дар ин ё он тараф равона мешавад ва бонкҳои ин ё он кишварро муфлис сохта метавонанд. бархе аз мусоҳибони мо дар ин замина мегӯянд ки агар мутахассисон дар бонкҳо вазифаҳои худро софдилона иҷро мекарданд, бонкҳо ба бумбаст намеафтоданд. мувофиқи ҳамун талабото ки кор намекунанд ва муфлисшавӣ бонк меравад. ин албатта айби мизоҷон нест. ин мизоҷон пула месупоранд, лекин мувофиқи шартнома вақте ки онҳо ҳамун чӣ мегӯянд амалиётҳои бонкиашон ки нодуруст мегузаронанд, ҳамин мешавад. ин мусоҳиби мо аз Тоҷиксодиротбонк мисол меоварад ки бовариашро шикаста аст. фиреб накунанд, муносибати дуруст кунанд, баъд қарзҳои пулое ки супордаанд сари вақт гардонда агар тиянд мувофиқи шартномаашон, албатта эътиқоди мардум зиёд мешавад. сокинон аз саҳми муштариҳо дар буҳронӣ кардани бонкҳо фаромӯш накарданд. касоне ки ба қавли онҳо ӯҳдадориҳои худро дар пеши бонкҳо иҷро намекунанд зиёданд. мардум мегиранд хараҷот мекунад, як хелаш мефавта, як хелаш ба шаҳрҳои дига мера, хориҷиҳо мера, дига бар намегардад. ба пул рӯ ба рӯ зам шида мегиранд, хе банкҳо муфлис шида мегиранд. ба ин гуфтаҳо на ҳама розӣ шуданд. онҳо мегӯянд бонкҳо баъзан муштариҳоро дар ҳолати ногувор мемонанд. терминалҳое ки барои маблағ гирифта мешавад, аз он маблағ гирифта мешавад, он қадар зиёд нест ки душворӣ эҷод мекунад барои сокинони на танҳо шаҳри Душанбе, инчунин сокинони аз ноҳияҳои дурдасти ҷумҳурии Тоҷикистон. як қисме аз мусоҳибони мо ҳанӯз низоми бонкдории Тоҷикистонро шоиста медонанд ва ба онҳо эътимод доранд. ман ҳолам ба банк боварӣ дорам, барои ин ки банкҳои давлатӣ метавонанд хеле барои пешбурди давлат мусоидат намоянд. барои ҳамин ман ба банк ҳолиам эътиқод дорам. бонк аст, як низоми бонкӣ аст. ҳар қадар бонки ягон бонк агар мушкилоте ҳам дошта бошад, ин мушкилоти муваққатӣ ё мушкилоте ки сабабҳои мухталиф дорад. мардум ба бонкдорон маслиҳат медиҳанд ки фақат фикри манфиати худро накунанд. барои ба даст овардани гардиши босуръаттар масалан фоизи қарзҳо ё фоизи кредитҳо бояд поёнтар шаванд ки мардум
و مردم با آن جلب شود. هر قدر بسیارتر کردیت گرفته شود یا قرض داده شود، مبلغ‌ها با همون سرعت در گردش می روند. умед мекунем ки интиқоди мусоҳиби навбатии моро масъулини бонк ба гӯш мегиранд ва талош меварзанд ки баръакси онро намоиш диҳанд. бонкҳои мо пул кор кардан намехоҳанд. дар рӯзҳои корӣ то соати 4 фаъолият мекунанд. дар рӯзҳои истироҳатӣ бошад аслан кор намекунанд.